орзуи беҳтар кардани зиндагии худ ва миллионер шудан садҳо нафарро дар Тоҷикистон рӯзи 5 ноябр дар кохи Наврӯз ҷамъ овард. Брайан Трейсӣ, миллионер ва устоди маъруфи ҳунари тиҷорат дар чаҳорчӯби як сафар ба минтақа ба Тоҷикистон омад ва беш аз 600 нафар соҳибкорону намояндагони касбу кори гуногунро ба ҳам овард. чиптаҳои устоди тиҷорат, ки камтаринаш $150 нарх дошт, дар давоми 2 моҳ фурӯхта шуда, дар толор ба қавле ҷои сӯзанзанӣ набуд. Брайан Трейсӣ, ки бори аввал дар маҳфили соҳибкорони тоҷик суханронӣ мекард, аз ин таваҷҷӯҳи мардум қадрдонӣ кард. соҳибкорони тоҷик донаву зираканд. онҳо омодаанд, ки барои рушди шахсияти худ ҳама корро кунанд, омӯзанд ва онро дар амал татбиқ кунанд. дар миёни ҳаводорони тоҷики дарсҳои Брайан Трейсӣ онҳое ҳам ҳастанд, ки бо беш аз 60 таҳқиқоту машваратҳои ӯ дар мавзӯи рушди шахсият ва тиҷорат тавассути интернет аз қабл ошно шудаанд. навиштаҳои машҳуртарини ӯ расидан ба қулла, 21 асрори муваффақияти миллионерҳо аз бестселлер ё китобҳои серхаридор маҳсуб мешаванд. вале худи муаллиф дар ҳама суҳбатҳо таъкид мекунад, ки вазифаи вай миллионер кардани соҳибкорон нест, балки кӯмак дар пайдо кардани роҳи нодири худ барои расидан ба муваффақият, кашфи истеъдоди нуҳуфта ва кӯмак дар эътимод ба нафси худ аст. журналисти иқтисодшинос Зафар Абдуллоев, ки бо андешаҳои интиқодияш маъруф аст, гуфт дарсе, ки аз Брайан Трейсӣ ба ивази пули калон гирифт, хеле арзишманд аст. мардум бояд ҳеҷ гоҳ барои омӯхтан ва рушди худ маблағро дариғ надоранд ва сарфа накунанд, чун дар натиҷа ин маблағ 10 баробар бештар ба онҳо бармегардад ва чизҳои муҳимеро барои худ мегиранд. зимнан дар толори кохи Наврӯз, ки мулоқоти Брайан Трейсӣ онҷо барпо шуд, дар баробари соҳибкорон, намояндагони шоу-бизнес ё аҳли ҳунар ҳам ба чашм мерасид. نه فقط برای بیزنسمن‌ها و دیگران البته با مردم ایجادکار و هنرپیشه خیلی ضرور است. بسیار سمیناری خوب، بسیار صحبت خوب، مصلحت‌های بسیار نجیب که در هم زندگی، هم در کار، هم در حیات عائلوی بسیار باید سودمند باشد. مقصدی که گفتن همون مقصدایی که من خیلی گویم کلام بود، گفتن که اینو بچیسته هم بود تقسیم کنید، همونه تقسیم کنید، انشاءالله همه مقصدم هم میرسم. Брайан Трейсӣ дар шароити ба соҳибкорону ҳаводорони худ дар Тоҷикистон асрори рушди шахсият ва муваффақ шуданро меомӯзад, ки соҳибкорӣ дар ин кишвар буҳрони молӣ ва як давраи мушкилро пушти сар мекунад. дар чанд соли ахир садҳо ширкати хурду миёна, ки ба бизнес сару кор доштанд, бинобар гаронии молиёт ва тафтишҳои ба такрори мақомоти давлатӣ аз бозор берун шуданд. вуҷуди коррупсия, ки масъалаи аслии дилмондагии тоҷирон аз соҳибкорӣ дар Тоҷикистон дониста мешавад, ба андешаи бархе наметавонад бо дарсҳои илҳомбахшу то ҷои эҳсосотии устодони бузургӣ мисли Трейсӣ рафт шавад. اینجا قاعده 80-20 عمل میکند. 20% حالت و عملها را نمیشود نظارت کرد، ولی 80% را همیشه میشود نظارت و به منفعت خود استفاده کرد. من به 74 کشور سفر داشتم و با صاحبکاران صحبت داشتم. واقعیت این است که در کامبوجا هم، در برزیلیا و هم در تاجیکستان قاعده و پرینسیپ های تجارت یک است. مهم این است باید از روی قانون و قاعده های معین تجارت عمل کنید. Брайан Трейсӣ 71 сол дошта дар Ванкувери, Канада, дар як оилаи нодор ба дунё омадааст, вале дар натиҷаи кору таҷриба, омӯзиши шеваи тиҷорат дар соҳаҳои мухталиф дар 25 солагӣ ба мартабаи муовини раиси кулли як ширкати тиҷоратӣ расидааст, ки 95 зердаст доштааст. ҳоло ӯ яке аз омӯзгорони муваффақи соҳаи тиҷорату савдо дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад.